Ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷич, хеле бардуру созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо ҳамун навори пачкаи дигаро ҳози гап мезанем. Хай бисёр чизои арзон мо дароӣ кардагиам бардуру ҳози ҳамвора ака гап мезанем. Хушу гӯш кунед. Як Opel Caravan бардуру солаш 1997 гарени арзонаш мега дар ҳамин видео ҳастай. Вад бардуру 40 сотиқ заминай нархиш 51000 сомон. Ва як хонаи дига ҳастай бардуру 10 сотиқ замин дорад дар хона нархиш 75000 сомонай. Хулоса квартираҳои бепулам ҳастай. Да хулоса ҳамин видеоро тамошо ки шеринар ҳамаша мефаҳмӣ. Ва ҳам ядона лайки бепула биҷиқ айти ягон чи намерава шеринар. Лайка биҷиқ касе меҳмонен подписатсия кинен, чизе фурӯшӣ дошта бошен, ними рақамҳода имо WhatsApp шуда мо дароӣ кинен, мо рекламаш мекунем. Рафтем аки дӯстони азиз, ака навора хишру ака гӯш кунена то охири видеора наки квартира ҳам астае. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Варзо пеши ГЭС дашти Хорзор навистагиай. Маршрути 26 ё 27 то хонара мерафтай 4 сотиқ замин дар хона кардагӣ. Хона бардро я этажай мешава ки ана д ё 3 этажаш кини барои ки маналити болоша рехтагӣ бидиян. Ремонт дора овсвет ҳаст, чои 24 тона дора бардро болоша гараж кардагӣ, шифонер, термос, печкаи аловӣ, стиральни машина, дивани детский, ана кухни гарнитур, телевизор, инам чизоша мемондай, ҳуҷҷатош 100%, герди хонара фундаментош рехтагӣ, як тарафаш маҳкамай. Нархша 220000 сомон мега арзон мешава. Бешхи нархи созай мақсад точкаи зурда бидай, ана шаҳри Варзоб. Хайна бардро номрои телефонаш ҳастай, дига маълумотоша бигирен, хонаи арзона бихарен. Мисол бисёр чизоша мемондай. Ҳамин чизоша бифурӯшӣ мумкин ҳамин пили хона бироя. шероидар. Дӯстони азиз, хайна номрои телефонаш занг бизанен, хулоса хонаи бепла бихарем бешухӣ. Нархи созай набо дар бари экран маълумотоша навистагиё. бародарои азиз, ака барои чи урусиву долларша намондум, барои ки барои чишмон қариб пур шава. Марда гореда ҳамин нависта. Барои ҳамин тоҷикиша менависам, хишу гӯш кунед, ҳамаша мефаҳмед. Дӯстони азиз, срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 10 сотиқ заминда дар хоная веран кардагӣ, ремонт миёна мешава ки бидрои зиндагӣ кини, овусвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% анҷомхона, дегдонхона, ҳоҷатхона, ҳамом дора. Ана 20 дона дарахтои мевадиҳанда дошта бардро, нархша 75000 сомон бо савдо мешава. ё ягон Lexus 350 боша алиш мекунем, ё квартира дар шаҳри Бохтар боша болоиш сум метан бардро. Мақсад ҳамин хонара метана болоиш сум метан, ягон квартира дар шаҳри Бохтар боша. Хулоса нархи беплае. Ина номрои телефонаш, номрои Тоҷикистон ҳам астай, номрои Россия ҳам астай, имо WhatsApp ҳамаи чира дора. шерои нарай, шумо ягон чи намерава, марда горе бепла, ҳамин лайка биҷиқен, подписатсия кунен дар канали мо. дӯстони азиз, бисёр замини арзон мегӯян, на як замини арзон мо дароӣ кардан, хушу гӯш кунен. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафи 7 километр. 10 сотиқ замин дора бардро, ҳоҷатхона, ошхона дора, бо як хоначаи дигарам, мисол дар ҳамин дирни замин ҳастай, оли сурата хушро аҳамият битен, ҳастай бардро як хонача, мақсад мешава ки мумкин бидрои зиндагӣ кунӣ. Ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, гирди замин маҳками хушрӯ кардагӣ, нархша 155000 сомон мега. бардорҷоно арзона мешидай, алиша мешидай. Марда горе замини хубай, шаҳри Душанбе, точкаи зур, арзон алиш мешидай. номрои телефонаш ҳаст, WhatsApp дора, занг бизанед. оли дар ин видео квартираҳои беплам ҳастай, то охири видеора тамошо кунен. дӯстони азиз, ана як замини арзони дигаи бовар кунен. Замини фиши қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи Бустонаш. Касе территорияи Вахшай фаҳмид ки хайма ҷоша гуфтесам бардро. Ноҳияи Вахш, тарафи Бустон, 40 сотиқ заминай бардро. 40 сотиқ замин, 10 метр дуртар, ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ҷош ҳамворай барои хона кардан, нархша 51000 сомон мега арзон мешава. 40 сотиқ замин бардро дар ноҳияи Вахш, 51000 сомон. Марда горе нархи тенҷае. ина номрои телефонаш ҳастай, номрои Тоҷикистон ҳам астай, номерои Россияш ҳам астай, имо WhatsApp дора, занг бизанен, ҳози замини арзона бихарен. бардорои азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бовар ки сум мешид, ҳози ҳамин хонара мехаридам. нархи созае.
хонаи афши қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол 6 сотиқ заминда ду дархоная веран кардагӣ ремонтиш коробкаи бардор ову свет ҳаст ҳуҷҷатош 100%, санг қим шебен овардагианд. қариби ҳамин хона да бардоро мактаб, баниса, магазин, масҷид ҳастай хулоса мисол ҷои созда будай ҳамаи чӣ наздик. нарша бардоро ва хӯҳарои азиз 90 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. ина номерои телефонаш бардоро номерои тоҷикистон ҳам аста, номерои россияш ҳам аста, имо ватсап дора. занг бизанен хонаи арзона бихарен. 100% бовар ки меарза нархиш. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. бардорҷоно як бародарда квартира дар курай, иначи хеле ки дидесен навистагиай, як бародарда квартира дар курай ай шаҳри душанбе тарафи 9 километр, тарафи саховат автосентр ё поёни корвон боша мешава бардоро срочни квартираш дар курай бо як бор дигар мегумтон духонага то 220 000 сомона мехара. ина номерои телефонаш бардорҷоно, ана номерои россияша имо ватсап дора. касе ки квартира дорем бардоро ай шаҳри душанбе территория гуфтум ку бардоро занг бизанен, мисол квартира хараем бародар, занг бизанен, имо ватсап дора. бардоро лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба як мошини фасони дига. бардоро Opel Astra F соли баромадаш 1997 мошини хуба. як вақт ай мошин ман ҳам доштам, ардак боре мошини созае. Opel Astra F ай бардоро солиш 1997 сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, моториш 1.6 литр, коробка механик. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархиш 30 000 сомон мега. бешухи нархи созай 97 сол, мисол ҳамин охирон сол шайда то ҳамин қави пуск дора. 97 сол 30 000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мекуна. да ҳамин рақамҳо бардорҷоно имо ватсап дора. занг бизанен, мардак боре мошинои хубан, мисол барои боркашӣ мошинои беҳад хубан, бақувватан. занг бизанен, мисол соҳиби ҳамин мошин ҳамин номеро да имо ватсап дора. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. анаи хонаи десем бардоро беҳтарин варианта гуфтисай. агар мошинам дошта бошем болои сумам битен мешава. озима ҳамаи маълумотша гап мезанам, гӯш кунен. хонаи афши қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи Каратегинский, 4 сотиқ замин, 4 дархона кардагӣ, бания дар дунушай. ремонтиш коробкаи ову светш бардорҷоно ҳастай. фақат мисол ҳамин хонара вақти гирифтӣ ову светш ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% дӯстони азиз, нархша 140 000 сомон мега, арзон мешава. ё ягон мошини Астраҷи ай 2000 боло боша гуфтагай, болои сумам бита бардоро алиш мекадай. мақсад бардорҷоно 140 000 сомон ё ягон Астраҷи ай 2000 боло боша, болоиш агар сумам битен мешидай. номерои телефонаш ҳаст, имо ватсап, вайбер ҳамаи чира дора. бардорои азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ай шумо бардорҷоно ягон чӣ намерава, фақат дастгирӣ кунен, ҳамун як дона лайки бепала бичиқен, дар комментария нависен ки яка беҳтарин видео. мардак боре бо мо хеле хирсан мешавем, як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён бардоро. Кушониён номи навшай, пештара номаш Пухтарай касе намедона. як хонага дар диметраш қарор дорад 30 квадрат метр, дом новостройка, хона нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира мегӯяд ки хона мисол ремонташ люксай, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 150 000 сомон мега, арзон мекуна. харидоро занг бизанен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, якхонага дар 10 этаж қарор дорад, 49 квадрат метр, дар 4 микрорайон шай. дом бардорҷоно новостройкаи хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки анами доме десен дар пеши раҳи калон ҷойгир будай, қарибишда мактаби 98 ҳастай. нарша бардоро ва хӯҳарои азиз чихеле десен 150 000 сомон. бардорҷоно ина бо маълумотша дар не бар экран навистагиам. марҳамат, касе харидори аниқе, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанен, квартирара бихарен. дӯстони азиз, тамошо кардесен охӣ. мегзарем ба квартираи навбатӣ.
ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 32 квадратный метр, тарафи райони Фирдавсӣ гуфтагиай дом навастройка хонара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира мегӯяд ки автоцентр Саховат пеши таксиҳои Кулоб евро ремонт кардагия, бовар ками сумешид ҳози мехаридимаш. Нархиш 170,000 сомон. ина падезиш бардро, ина бо дарни хонара ремонт чабинен. ремонти хушу кардагия мақсад абоёи қимат. хай ҷои создай бардро, мисол навастройка будай, нав ремонт кардагӣ 170,000 сомон. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. била тамом шидаи хонаҳо, тамом шид бардоаҷоно. хай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза касе ки то охири видеоро тамошо кард бардро, дар комментария рақами 5 ку бардро амуро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо кардем. дӯстони азиз, хас ки ҷое ки мисол хона, замин, квартира намондам, ай ҳаму ҷо омада роӣ накарданда, ай ма хафа нашем бардро. насиб иншоалло насибтонда бошад дӯстони азиз, дар видеоҳои оянда иншоалло ай ҳаму ҷое ки мегем бардро, замин, хона, квартира, ман ҳаракат мекунам ки ай мо ҷоҳо мисол мада арзон роӣ кунанд ё ки ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама кунам, барое ки шумо мухлисои маен, шумо подписчикои маен. дӯстони азиз, шумо бародаро, апашко, модаро, хоҳарои маен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки бардоаҷоно маро иқа дастгирӣ мекунед, дар видеоҳои ман лайк мемонед, дар комментария мисол ман комментариҳои ҳар яктаи шуморо мехонам. бовар ки комментариҳотонро мехонам бардоро хеле хирсанд мешам. не ки ядита ҳастай бардоро мисол гапҳои қабеҳ мезана, не ки ӯ хеле одаморо ҳеҷ вақт гӯш кардан дар кор нест, фақат ба пеш. иншоалло бардоаҷоно ҳаракат мекунам ки наворҳои хуб кунам барои шуморо. раҳмат мегӯям ки ҳам бародарое ки мисол дар ҳақиқатан моро дастгирӣ мекунанд, фикрҳои беҳтариншона менависанд. зинда бошем ба худо. дӯстони азиз, лайк ҷиқидагӣ набошен, ҳам як дона лайки бепала биҷиқен. касе ки дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави маро якмин шида тамошо кунен, мисол ҳами якмин шида тамошо кунен, инен поёнда кнопкаи подписатсия дӯстони азиз намура биҷиқен, ҳаму колокончикаи зангулае кун, намура бологиш намонен. мисол вақти мо видеои нава дар канал мемонем, шумо сразу бохабар мешен, медроен видеои нави маро якмин шида тамошо мекунен. ба бародаро бисёр подписатсия кардагӣ нестен, мумкин ҳам видеои маро 1 моҳ пас 2 моҳ пас тамошо кунен. барои ҳам бародарҷоно подписатсия кунен, лайк биҷиқен. ва дӯстони азиз, хай бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое ки ҳастен дӯстони азиз, ана саломат бошен, ана худона эҳтиёт кунен фақат дӯстони азиз. хай